никоҳи хешетаборӣ мебошад. ҳозир 95% муҳоҷирое ки дар Федератсияи Россия қарор доранд, аз инҷа бармеояд ки ту як мунофиқие, як беимон одамӣ. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Худованд кунад ки ҳамеша ҳамаи мо тансиҳат ва хонаобод бошем. Тамошобинони азиз, видеоро дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. Дар ҳамин ҷо як чиза қайд кардан мегзарам. касоеро ки ҳуҷҷатҳошон тамом шидагиай ва мехоҳанд ки границаи Қазоқистон бигзаранд, пас дар ин рақамҳо занг бизанед, айноми ма ҳатман гап занед. шуморо аз границаи Қазоқистон соғ ва саломат, худо розӣ бошам, мегзаронатон. нархи роҳгиро ба мошинҳои ҳами бародармон аз шаҳри Москав ба границаи Қазоқистон назар ба дигар ширкатҳо беҳад арзон мебошад. ба ҳамин хотир занг бизанед, барои ҳуҷҷатҳоятонро дуруст кардан аз границаи Қазоқистон истифода баред. Марат Холиёров нависонда: ассалому алайкум брат, дар Тоҷикистон никоҳи хешитаборӣ мумкин ҳаста ё ки не? Ма духтари хола ё духтари тағоима гирифта метавонам? ҳамира ай назари қонун камтарак мефаҳмондӣ. яъне дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 14 кодекси оила омадагӣ ҳастае ки шартҳое ки монеаи бастани акти никоҳ мешаванд, яке аз шартҳош никоҳи хешитаборӣ мебошад, аз ҷумла духтари хола, духтари тағоӣ, духтари амакӣ ва дигар. никоҳи хешитаборӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон манъ мебошад. яъне боз дар моддаи 12 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ ҳастае ки шартҳои бастани акди никоҳ. шартҳои бастани акди никоҳ ҳамин мебошад ки ҳар ду тараф бояд розӣ бошад, хешованди наздик набошанд ва бояд ки як соли охир дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагонӣ кардагӣ бошад. ҷовид нависонда: салом алейкум ака, илтимос ҳамин саволи мада ҷавоб де ки хела муҳим аст. ма як чанд моҳ пеш ба Россия рафтам, прописка кардам, патент получат кардам. вақти гирифтанам гуфтан ФМС, ҷои зист рафт. дар ҷои зист набуди, ҳамаи документота админит кардан. 30,000 сух ба Тоҷикистон омадам, мара депор кардан ё вездма маҳкам кардан. боқӣ дар паноҳи худо бошӣ шербача. як мисол меорам ба шумо. ҳозир 95% муҳоҷирое ки дар Федератсияи Россия қарор доранд, регистратсияҳошон дар дигар ҷо ва худшон дар дигар ҷо зиндагонӣ мекунанд. махсус рейдҳо ташкил шидагӣ ҳастай барои муҳоҷирон аз рӯи регистратсия нигоҳ мекунанд ва ба ҳамун минтақара мераванд ки шумо дар ҳақиқат ҳамунҷада зиндагонӣ мекунед ё ин ки не. агар ки дар уҷа зиндагонӣ накунед, яъне ки шуморо видварения мекунанд, запрет на въезд мекунанд. ва албатта тавсия метиҳем ки проверка кунед як бор въездат кушода ҳаст ё ки маҳкам. ва инчунин касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки въездошон кушода ё ки маҳкам, дар ин ҳамин рақамҳо ватсапашда муроҷиат кунед. ҳамин бародармон проверка мекунад ва ба шумо ҷавоб мегардонад. ҳасан нависонда: барои ҳамин аксият бар падарат лаънат ба ҳамин конкурсат. лаънат гуфтанда ҳатто худованда хуш намеояд, аз инҷа бармеояд ки ту як мунофиқие, як беимон одамӣ. ҷоник нависонда: ассалому алайкум ака, дуюм группара хизмат мебаранд. 2006 таваллуд дошт. 2006 айни ҳол ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешавад. мумкин 2-3 сол пас даъват кунанд, вале дуюм гурӯҳи маъюбиро агар дар назар дошта бошӣ даъватшон намекунанд. мансур баротов нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, самолёти Воронеж ҳуй шид ё не? ба наздикӣ ҳуй мешавад ё ин ки не? бале, бояд ки ба наздикӣ кушода шавад. баъди шашм дар ҳамун информатсияе ки охирон бор ма хонда будам нависондагӣ буд ки аниқ мешавад кушода шиданаш. таҷ мюзик нависонда: ассалому алайкум ака, ҳамин нархи қонунӣ ва ини билет чанд сумай ҷавоб медодӣ ака? пешакӣ раҳмат. 26880 сомон дар суратҳисоби Амонатбанк пардохт мекунед ва дар муддати як моҳ соҳиби ваини билет мешавед. умед нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, регистратсияи ма тамом шидагиай. агар ма регистратсия накарда Тоҷикистон бурам, мара запрет мемонанд? илтимос ҷавоб диҳед. агар ки биқапанад, агар ки аз ту талаб кунанд, метавонанд ки 3 сола ё ки 5 сола видвареният кунанд. салом ба тамоми занҳои зебои хонашин, занҳои коригар, донишҷӯ духтарон. ман шуморо ба компанияи Фаберлик ба кор даъват мекунам. кор тариқи телефон яъне онлайн буда регистратсия ва омӯзонидани кор ройгон мебошад.
занҳои зебо дар хона нишаста кор кунед ва орзуҳоятон расед. Компанияи мо айни ҳол бо давлатҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Озарбойҷон, Беларусия, Тоҷикистон ҳамкорӣ дорад. маош аз 70 сомонӣ то 7000 сомонӣ мебошад. барои кор кардан бо мо дар рақамҳои дар экран буда нависед. умед нависонда Сорбон брат, саломат бошӣ. Савол: ҳамин меган баъди соли нав регистратсия як бор мекунед тамом. агар ки дар таможни саюз дохил шава, бале, як бор регистратсияи 2 сола ёки 3 сола мекунӣ, ба фикрам тамом. Вале ҳозирашда ягон тағйирот шидагӣ нест барои ҳамаи шаҳрвандои хориҷӣ ки як бор регистратсия кунанд дар як сол. Исо нависонда: ассалому алайкум бародар Сорбон, раҳмат бар падару модарат барои чунин фарзанди тарбия кардагишон. хизматҳои олиҷаноб мекунӣ барои миллати тоҷик. худованд аз шумо розӣ бошад. як хоҳиш дорам, ин фикри шахсии ман. ҳамин бозии лотареятон ҳаром аст. бутонид даст каш. нафси одамӣ бисёр ганда аст. ба ҳар ҳол мебарад инсонро бемалол бародарҷон. гап нест бародари азиз, ҳар касе ки ба хубиву ба манфиати мо гап мезанаву сухан мега, мо кӯшиш мекунем ки ана ҳамон гуфтаҳоша иҷро кунем. қабул ай бародар. як каси дига нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, таваллуд 1995, не ки 27 сола шидагӣ ба хизмат мебаранд ёки не, раҳмат пешакӣ. агар 27 сола диромада боша алакай ба хизмат намебаранд. Муъминов нависонда: ассалому алейкум акаи Сорбон, респект шумода. моддаи 21 қисми 1 банди деро мефаҳмондед. кадом кодекса дар назар дорӣ бародари азиз? як гала кодексай, кодекси ҷиноӣ, кодекси маъмурӣ, кодекси гражданӣ, конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, кодекси оила, кодекси меҳнат, кодекси манзил, як гала кодексай бародари азиз. ба ҳамин хотир ҳар моддаеро ки шумо мехоҳед дар бораш маълумот бигирен, кодексша бинависонед аввалда. фирӯз алиев нависонда: акаи Сорбон, бо ҳуҷҷати яккаписарӣ билети ҳарбӣ гирифта мешава, илтимос ака ҷавоб диҳед. ҳуҷҷати яккаписарӣ доштан и аллакай худаш маънои ҳамура дорад ки та хизмати ҳарбӣ даъват куниш озод мебошӣ. як каси дига нависонда: рӯзона ғоибона дипломаш чӣ гуна фарқ мекунад? аз ҳар донишгоҳ ҳар гуна мебошад. мисол мегирем, агар донишгоҳе ки мо таҳсил кардем, ана ҳамун шуъбаи ғоибона ва шуъбаи рӯзонаш дипломаш ҳардаш як хел буд. ягон чи нависондагӣ нест дар уҷа ки ты ғоибона хондагӣ ёки рӯзона хондагӣ. дипломи ҳуқуқшиносиро дар назар дорам, вале дигар донишгоҳҳоша намедонам. мумкин ки дар дигар донишгоҳҳо дар диплом бинависонам бо. шаҳритӯз ба пеш нависонда: салом акаи Сорбон, 1995 ба хизмат мегирад ё не, илтимос ҷавоб диҳед. дар иҷа моҳоша ба назар мегиранд. агар ки 27 сола диромадагӣ боша ба хизмат даъват намекунанд, вале агар 26 сола боша ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавад. тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунам. то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.